салом бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳост тақдиматон аз студияи марказии радиои Озодӣ дар дақиқаи баъди имрӯз 10 январ аз он мегӯем. Дар ҳоле ки Эмомалӣ Раҳмон ба Қосимҷомарт Тоқаев номаи ҳамдардӣ фиристод, имрӯз раҳбарони кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ вазъият дар Қазоқистонро баррасӣ мекунанд. соли гузашта беш аз 12 000 нафар муҳоҷирони тоҷик аз сафар ба Русия бозгардонида шуданд. Ба ронандаи автобусе ки дар корвон ба садама дучор шуд чӣ таҳдид мекунад? мавзӯи дигарон низ дорем. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, рӯзи 10 январ ба ҳамтои қазоқаш Қосимҷомарт Тоқаев дар робита ба талафоти зиёди ҷонӣ дар норомиҳои ахири он кишвар барқияи таsalliят фиристодааст. дар ин номаи ҳамдардӣ аз ҷумла омадааст: ба шумо ва мардуми Қазоқистон дар робита ба талафоти зиёди ҷонӣ бар асари ҳодисаҳои фоҷиабори рӯзҳои охир дар як қатор минтақаҳои кишвар изҳори ҳамдардии амиқ баён мекунам. дар Қазоқистон ба хотири гиромидошти қурбонёни ин ҳодисаҳо 10 январ рӯзи мотами миллӣ эълон шудааст. ҳанӯз маълум нест ки чӣ тавр эътирози осоишта дар Қазоқистон ба хушунат печид. бо даъвати президенти ин кишвар, давлатҳои узви СПАД аз ҷумла Тоҷикистон ба Қазоқистон сарбозу афсар фиристод. мухолифини тоҷик ин иқдомро хилофи арзишҳои давлатдорӣ ва дахолат ба умури кишвар дониста онро танқид карданд. имрӯз раҳбарони кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъии зери назорати Русия тавассути як конфронси онлайнӣ вазъият дар Қазоқистонро баррасӣ мекунанд. хабаргузориҳои Русия нишастро ба таври мустақим пахш хоҳанд кард дар пайи норомиҳои ахири Қазоқистон ки ибтидои соли равон баъди болоравии нархи маводи сӯхт оғоз ёфт. таври дар боло ҳам зикр кардем, ҳукумати Қазоқистон аз созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ки дар он ба ғайр аз Қазоқистон, Русия, Арманистон, Беларус, Қирғизистон ва Тоҷикистон узвият доранд, кӯмаки низомӣ дархост намуд. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. мансабдорони Қазоқистон мегӯянд ки дар ҷараёни амалиёти амниятӣ наздик ба 6000 нафарро боздошт намуданд. сар аз оғози соли нави 2022 Қазоқистон бо бузургтарин эътирозҳо дар тӯли 30 соли соҳибистиқлолии ин кишвар мувоҷеҳ шуд. рӯзи якшанбеи 9 январ вазорати умури дохилии Қазоқистон гуфт, то кунун камаш 5969 нафар боздошт шудааст. аз ин байн 133 нафар бо ҷиноятҳои ҷиддӣ муттаҳам мешаванд. сомонаи vlast.kz гузориш медиҳад ки аз замони шурӯи бархурдҳо дар таърихи 5 январ камаш 164 кас кушта шудааст. ҳамин манбаъ меафзояд, камаш 103 нафар дар бузургтарин шаҳри Қазоқистон Алмаато ба ҳалокат расид. муассисаи Қазоқ Телеком таъмини интернет ба ин кишварро мутаваққиф намуд. аз ин рӯ таздиқ ва ё радди ахбори расмӣ аз тарафи манбаъҳои мустақил душвор шудааст. охири ҳафтаи гузашта расонаҳои Қазоқистон иттилоъ доданд ки аввалин президенти ин кишвар Нурсултон Назарбоев аз мақоми раиси шӯрои амният барканор шуд. Назарбоев аз 28 декабр ба ин тараф дар мазҳари он пайдо нашудааст. вале сухангӯи ӯ дар шабакаи Твиттер навиштааст ки Назарбоев дар Қазоқистон аст ва мардумро ба пуштибонӣ аз президенти кишвар Қосимҷомарт Тоқаев ташвиқ мекунад. 8 январ раиси кумитаи амнияти миллии Қазоқистон Карим Масимов ки аз муттафиқони дерини Назарбоев ба шумор меравад, бо иттиҳоми хиёнат ба ватан боздошт шуд. рӯзҳои ахир дар саросари Қазоқистон вазъ ба ваҷҳи умум ором мешавад, вале тибқи гузориши расонаҳои маҳаллӣ ҳанӯз ҳам эътирозҳои пароканда дар Алмаато ва шаҳрҳои ғарбии Ҷанаозен ва Оқтау ҷой доштааст. дар идомаи мавзӯи Қазоқистон, парвозҳои доимӣ миёни Душанбе ва Алмато то 11 январи имсол ба таъхир гузошта шуд. хабаргузории ТАСС аз қавли фурудгоҳи байналмилалии Душанбе менависад ки парвози ҳавопаймои ширкати Air Astana ба пойтахти Тоҷикистон ва баръакс мебоист рӯзи якшанбе анҷом мегардид. аммо бо сабаби беназмиҳо дар Қазоқистон сурат нагирифт. гуфта мешавад, парвозҳо байни Тоҷикистону Қазоқистон баъди ба эътидол омадани авзо аз сар гирифта мешавад. ширкатҳои Somon Air ва Air Astana ҳар ҳафта як маротиба дар хатсайри Душанбе Алмато ва Алмато Душанбе парвози доимӣ доранд. ширкати Somon Air рӯзи 5 январ бидуни мушкилот мусофиронро тариқи ин хатсайр интиқол дода буд. дар маҷмӯъ рӯзи 9 январ аз Алмато ва баръакс 23 парвоз ба давлатҳои гуногун лағв шудааст.
ронандаи 31 солаи автобусе ки дар назди бозори Корвон чанд мошин ва як ҷавонзанро пахш кард бар асари истеъмоли зиёди дору аз ҳуш рафтан натавонистааст нақлиётро идора кунад. ҳодиса рӯзи 8 январ дар сероҳаи назди бозори калонтарини Душанбе Корвон рух додааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар хабарномае гуфтааст ронандаи автобус Шӯҳрат Мардонов қабл аз баробар омадан доруи баралгинро зиёд истеъмол карда дар назди бозори Корвон аз ҳуш рафтааст. дар натиҷа нақлиёти мусофиркаш ба самти муқобили роҳ баромада ба 5 мошин бархӯрдааст. дар ин ҳодиса як ҷавонзани зери чархи автобус монда фавт дидааст ва чанд нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. дар наворе ҳам ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз маҳалли ҳодиса нашр шуд дида мешавад ки автобус ҳаракат дорад, мардум талош доранд онро манъ кунанд ва зери чархаш одам аст. мақомот ҳодисаро таҳқиқ доранд. як манбаи Азия Плюс гуфтааст нисбати ронандаи автобус парвандаи ҷиноятӣ боз шуда ба ӯ то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. дар шаҳри Санкт Петербург ду муҳоҷири зодаи Тоҷикистон ва Узбекистонро таҳти пайгард қарор доданд. онҳо аз толори додгоҳ фирор карданд. дар ин бора пойгоҳи хабарӣ 78.ру бо такя ба як манба дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иттилоъ додааст. дар хабар гуфта мешавад ки муҳоҷири 36 солаи тоҷик ва 31 солаи узбекро барои нақзи қонуни муҳоҷират боздошт карда буданд. додгоҳи Кировский қарори ҷарима ва депорти ин муҳоҷирони ғайриқонуниро содир намуд. кормандони интизомӣ бояд муҳоҷиронро ба боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷии рақами 1 мебурданд, аммо ин ду нафар пеш аз нишастан ба мошини иҷрочиёни суд фирор карданд. ҳоло дар куҷо будани муҳоҷирони фирорӣ маълум нест. мақомоти тоҷик мегӯянд соли гузашта ҳазорон шаҳрванди Тоҷикистон бинобар дар рӯйхати мамнуъулвуруд буданашон натавонистанд ба Русия сафар кунанд. ба қавли дафтари матбуоти Вазорати меҳнат ва муҳоҷират ҳангоми санҷиши шаҳрвандон пеш аз сафар ба Русия 12441 нафари онҳо ки дар бойгонаи маълумоти хадамоти муҳоҷират дар феҳристи манъшудагон мавҷуд буданд аз сафар баргардонида шуданд. ба қавли манба тибқи муқаррарот беш аз 10,000 нафари онҳо ба касбомӯзӣ тавсия дода шуданд. аз ин миён 856 нафарашон дар дохили кишвар бо ҷои кор таъмин гардиданд. зимнан дар охири моҳи декабр намояндаи Вазорати корҳои дохилии Русия дар Тоҷикистон гуфт ки ин кишвар 120,000 зодаи Тоҷикистонро ки аз ҳаққи вуруд маҳрум буданд авф кардааст. амнистияи муҳоҷирони тоҷик дар чорчӯби созишномаҳои дар моҳи сентябри соли гузашта имзо шуда сурат гирифт. полиси Душанбе соли 2022-ро соли танзим ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ эълон кардааст. Вазорати корҳои дохилӣ дар як иттилоияи рӯзи 6 январ хабар додааст ки соли гузашта дар хиёбонҳои Душанбе 242 садамаи нақлиётӣ сабт шудааст ки бар асари онҳо 33 нафар ҳалок ва 254 нафар ҷароҳатҳои гуногун бардоштанд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мегӯянд дар ҳамкорӣ бо сокинон талош хоҳанд кард ки садама дар роҳҳоро коҳиш бидиҳанд. аз ин пеш низ раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе аз сокинон хост ки ҳар куҷое нақзи қоидаҳои роҳро диданд ба онҳо хабар бидиҳанд. дӯстони гиромӣ, ҳоло барои шумо оиди қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз 10 январ бонки милли $1 сомониву 30 дирам нарх гузоштааст. 1 евро 12 сомониву 79 дирам арзиш дорад. қимати рубли русӣ нисбати охири ҳафтаи гузашта 2 сомониву 30 дирам баландтар рафта имрӯз 1000 рубл 149 сомониву 30 дирам мебошад. бинандагони гиромӣ, ташаккур ки то ин сониҳаҳо моро тамошо карде. Сархат рӯйдодҳоро ба поён мебарам, аммо 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ бо шумо хоҳам буд. то мулоқоти навбатӣ, рӯзи хуб дошта бошед.